در روز سوم رقابت‌های چمپیونات آسیا با جودو که در شهر فجایره امارات متحده عرب برگزار شد، پهلوانان تاجیک نیز رقابت کردند. نتیجه میدانداری‌های جودوکاران کشور ما در گزارش میرخان حسینов. در روز سوم رقابت‌های چمپیونات آسیا اوید با جودو 4 ورزشگار تاجیک به татамӣ баромаданд. در وزن جمعی 100 کیلوگرم توجیکستان در این مسابقات قهروی شکرمحمد میرمحمدов و تیمور رحیمов نمایندگی کردند. تیمور رحیمов در دور اول آزاد بود. او در دور دوم بر حریفش از عربستان سعودی رакан зайдан اندر میدان رقابت شده شهد پیروزی چشید. پهلوان سنگین وزن ما در دور سوم با یکی از ورزشگران تجربه‌دار مغولستان دورونبایر улзибаев ворidi татамӣ гардида ӯро низ бо як маҳорати баланд аз сари роҳаш берун карда роҳ пеш гирифт ҷониби марҳилаи нимниҳоии чемпионати осиё дар соли 2019. теймур раҳимов дар марҳилаи нимниҳоӣ бо паҳлавони қирғизистон юрий краковецкий зуру бозу санҷида бар ин ҳарифаш низ дастболо гардиду бори аввал дар тӯли фаъолияти варзишии хеш ба даври финалии ин мусобиқаи қоравӣ роҳ хат пайдо намуд. ҳарифи теймур раҳимов дар даври ниҳоӣ варзишгар аз Корея Ким Сунгмин маҳсуб мешуд, аммо дар рақобати ниҳоӣ варзишгари тоҷик аз ин рақибаш шикаст хӯрд ва бадин васила мақоми дуюмро ва нишони биринҷии чемпионати осиёро дар соли 2019 ба даст овард. ишғоли мақоми дуюм низ яке аз дастовардҳои назаррас дар риштаи ҷудо буда он имкон дод то варзишгари тоҷик соҳиби имтиёзҳои зарурӣ барои дарёфти роҳхати бозиҳои олимпии Токио 2020 низ гардад. паҳлавони дигари соҳибноми тоҷик Комроншоҳи Уступирён ки қаблан 2 маротиба унвони қаҳрамони ҷудои осиёро дар вазни 90 килограмм ба даст оварда буд, ин навбат низ барои расидан ба ин дастоварди назаррас талош кард. паҳлавони тоҷик дар даври аввали рақобатҳо озод буд ва дар даври дуюм намояндаи Узбекистон Давлат Бобоновро шикаст дод. дар даври сеюм ҷудочии чинӣ Ҳабилиге Буро рақиби Комроншоҳ интихоб гардид ки дар мубориза дасти ҷудокори тоҷик баланд бардошта шуд ки ин пирӯзӣ роҳи Комроншоҳро ҷониби даври ниманиҳоии чемпионати осиё рӯшан сохт. дар рақобати нимниҳоӣ Комроншоҳи Уступирён барои баромадан ба вохӯрии ниҳоӣ бар варзишгари Қазоқистон Ислом Бозбоев қуввозмоӣ намуда бар ин ҳарифаш низ зафар ёфт. дар финал варзишгари мо бо паҳлавони ҷопонӣ Косуке Машияма майдондорӣ намуд, аммо ҷудокори ҷопонӣ бо як вазари бар Комроншоҳ шаҳди пирӯзӣ чашид. баъди ин васила Комроншоҳи Уступирён дар рақобати вазни 90 килограмм ба гирифтани мақоми дуюм ва нишони нуқра қаноат кард. дар вазни беш аз 100 килограмм варзишгари дигари тоҷик Шакармаҳмад Мирмаҳмадов ҳунарнамоии ҷолибу натиҷабахш нишон дод. ӯ дар даври аввал Ингчуе Иин аз Чинро шикаст доду дар рақобати дуюми худ бо намояндаи Австралия Парк Лиам майдондорӣ намуда ба муваффақият даст ёфт. аммо дар даври сеюм Шакармаҳмад аз Сунгмин Кими кореягӣ шикаст хӯрд. варзишгари тоҷик новобаста ба ин бохт муборизаро барои дарёфти нишони биринҷӣ идома дод ва дар рақобати тасаллубахш ӯ бар Токтаканов Бекболот аз Қирғизистон шаҳди пирӯзӣ чашид. рақиби Шакармаҳмад барои дарёфти нишони биринҷии чемпионати осиё намояндаи дигари Қирғизистон Юрий Краковецкий маҳсуб мешуд ки Шакармаҳмад дар ин қуввозмоии ҳалкунанда мувоҷиҳи шикаст гардиду аз ишғоли мақоми сеюм ва ба даст овардани нишони биринҷии чемпионати осиё бенасиб гардид. ҳамин тариқ мунтахаби гӯштини ҷудои Тоҷикистон аз чемпионати осиё дар соли 2019 дар маҷмӯъ 2 медали нуқра ба даст оварда 3 тан аз паҳлавонони дигари мо дар вазнҳои худ мақоми панҷумро ишғол намуданд.